Ҳамад ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Бале, чӣ гунае ки аз ном ва картинкаи видео хонден дар асл ҳамин хелае ва ин кор алоқамандӣ дора ба як чунин проектҳое ки шумо метонед дар ино сум кор карда. Як чандта дорум, дар бораи якташ ҳоло гап мезанем, яъне ки веб канали мае. хел дар бораи веб канал бо шумо метавонед сум кор карда, барои куҷа пардохти моҳона дора, барои ворид шуданаш ва пардохти моҳона дар шумо тоист ки дама меояд. Чӣ хел шумо метавонед сум кор карда? Видеоро та охир тамошо кунед бародаро, ҳамаша пурра мефаҳмонам. Мақсад дар умум дар бораи ҳамин веб канал маълумоти пурра барои чӣ сохта шудагиай, чӣ гуна барномаҳо мешавад, барои чӣ пардохти моҳона дорад, чӣ дар корай туда, оё вигдна ҳастай, нестай, чӣ хел шумо метавонед дари сум кор кунед. Барои розыгриши ки мо гузаронда 750 000 ине ба ғайр аз и ҷолиб боша, лайк мондана фаромӯш накунед, тамошо мекунем. яъне ки дӯсто, веб канал худаш чӣ гуна каналай ва барои чӣ хотир сохтагиай. Ман дар ин бора пурра видео кардагем, дар закрити канал гуфтагем, бо ҳаракат мекунам ки шумо дар як бор дига фаҳмонам. Ба ҳамагон маълумае ки YouTube як хел ҷое ҳаст ки одамо чизҳои хуба дастгирӣ намекунанд, одамо чизҳои хуба намекованд, ҷустуҷӯ намекунанд. Ту дар шидагие ки мекови YouTube шабои дароз, рӯзои дароз мековӣ ки як маълумоти боша ки дар ту лозим мешавад. Не ин ки тамошо кардӣ бихандӣ, не ин ки тамошо кардӣ ҳайрон шудӣ, не ин ки тамошо кардӣ ғазабӣ шудӣ, ё ин ки не ин ки тамошо кардӣ вақтат хуш гузашт. Ино ҳамаш дар гурӯҳи развлечения меборид мешаванд. Яъне ки ту тамошо мекунӣ вақте ки камтар вақт дорӣ, ё ин ки вақте ки камтар зиқӣ, ё ин ки дигар ҳолатҳо. Лекин оё шумо савол додагӣ ҳастед ки ҳамин контентҳо ягонтаи ҳамин дар ҳаёти шумо лозим мешавад? Дар ҳамин саволи ман чӣ ҷавоб медиҳед? Ва агар бошанам ҳам ба шумо намераса. Аз хотири чӣ? Аз хотире ки ҳамун бинандаи калон намегира ва чунин видеоҳо такшин мешаванд. Яъне ки мавзӯъҳои ҳастай мада ҷолибай. Ман худам мехоҳам ин мавзӯъҳота гап занам. Факта ина дидестен дар пештон видео далил мековӣ, ина далил. Неки ҷорибиш дар инҷа оне ҳастай ки ҳоло бояд шумо бигӯед ки манипулятсия дар чие? Номи барномаи мо дурӯғ чӣ гуна кор мекунад? Дурӯғ дар инҷа чие? Ҳама далил буд. Аниқ далил буд. Биёед ака барои кора фаҳмидан ҳамон интервюра пурра тамошо мекунем. Корҳои ҳаётӣ, чизҳое ки дар ҳаёти мо тамоман аз аввал то бо охира лозим мешавад. Дар мозгиш дурунуш дар душаш феста як роҳнишон темада дар корай. Мозгиш дод гуфтам ҳамин кора мекунад. Фарқ надорад ки ту чанд сола ҳастӣ, фарқ надорад ки ту чӣ кора ҳастӣ. Лекин ман ин намуд мавзӯъҳоро дар YouTube наметавонам гап занам. Ман ҳатто мавзӯе ки айни замон дар веб канал бурдестам, ҳамира ман пеш аз веб канала сохтан чанд қадар пеш сабт кардам. Пеш аз ин як видеои ба ҳамин монанда дар интернет партофтам дар YouTube ва нигоҳ кардам реаксияи мардума. Вақте ки видео мебарояд, премерае ки комментария нависонда метавонӣ, премои вақти биромадани видео комментаторо арӯз туғрӣ кардастиянд. видеои рафтесае ки бояд ҷумлаву калимаш аҳамияти комментаторо арӯз туғрӣ кардастанд. Лекин бо вуҷуди ҳастай ҳамин байнда ман намегӯям ки ҳама чунин одамай. Байни тамошобини мада аз дигар тамошобино фарқ доранд. Яъне ки шумораи одаме ки мехоҳад ки зеҳни худша тамрин бутия, мағзи худша тамрин бута хеле ҳам зиёданд ва барои ҳамино ҷидо карда шудагиай ана ҳамин веб канал. Ягон бор дар ҳамин бора фикр кардагиен? Ягон бор конфликти дурунӣ дар мозги шумо шудагиай ки чӣ ба ман фикр мекунам ки мардум чӣ мегӯяд? бисёриҳо мутаассифона ҳамон корҳоеро мекунен ки қалби худтон намехоҳад, не ки фикр мекунен мардум да маъқулай, мардум мепазира ва ин сабаб мешавад ки шумо дар ҳаёт пеш наред. Яъне ки дар инҷа видеоҳое мешавад ки ман мехоҳам қатъи як одами наздики худам падилица кунам. Ман мехоҳам мавзӯъҳои да гап занам ки насли ояндаи ман ҳамин мавзӯъро тамошо кунад. ё ин ки сол ба сол вақте ки умри ман гузаштан мегира, ман худам гашта тамошо мекунам. Барои он хотире ки одам вақте ки умрш то чанди боло рафтан бигира, тавоноиҳои на танҳо ҷисмонӣ, балки зеҳниву ақлиш ҳам суст мешавад, кун мешавад. Ва имрӯз мо чунин имконията дорем дар ин мавзӯъҳо гап занем, дар ин масъалаҳо гап занем, чиба ки як ҷое накунем ки ҳамаами беиста. Ва мавзӯи мешавад ки барои чӣ пас ин қадар мавзӯи ҷолиб боша, ин қадар мавзӯи дар худ дар кор боша, чӣ дар корае ки пардохти моҳона дора? Барои он хотире ки ман ба кайфи худам боша, агар дар як сол мумкин 2-3 видео кунам ба дарӯҷа. Чиба? чунки вақт нест бародаро. Ман основной вақти хидмат дар YouTube сарф мекунам, то ки шумо тамошо кунед. Ира фаҳмидан дар кораи бародаро, дар YouTube, дар интернет одамои гуногун ҳастанд. Ҳастанд одамое ки ба мисли илангули воре видео мекунанд ва худшонда галочкаи хизматгор мезананд.
خدمت کردم در جبله. ҳастанд одамое ки реални блогери касбшонай. Ман ҳеҷ вақт ман нагуфтам ки ман хизматгорум ё ин ки ман дар мардум хизмат мекунам фалон беҳмадон. Ман блогерам реални. И хеле ягон галочка дига дар худам намемонам. А ба хотири оне ки ман дар шумо видео кунам, ман бояд ки дига кора накунам. И вақт ман дар шумо сарф кунам. А видеоҳо бояд ки хичона пакриват кунанд то ки ман набарам. با خدا میرم خدمت میکشم. ё ки ман видео мекунам шумода, ё ки видео намекунам. То ки шумо агар бихоҳед видео тамошо кунед, видеои дар асл качествени, на ин ки бишинам ман дар дуруни мошин я пом кашолу, телефон ва биқапам, я гапира гап занам ки чӣ маъно мантиқ надорад. Видеое ки ман мекунам шумо медонед ки чӣ гуна вақт сарф мекунам, вақт талаб мекунам. Ва дар YouTube ин видео спонсор доранд. яъне ки рекламаҳо тамошобин худаш аплачиват намекунад, балки рекламаҳо спонсироват мекунанд то ки ин видеоҳо бароянд. А дар Telegram канали закрити ман дар дохили видео реклама намегузорум, яъне ки дар оҷа спонсор нестай. спонсор худи бинанда мешавад ки як миқдор маблағе ки дар давоми моҳ як бор меспора, ҳеҷ сум намешавад ба ивази оне ки ӯ чӣ тамошо мекунад. Ва бароҳат хушбахтона ҳастанд дигар исследователое ки ҳамин кора реални кардагиянд ва мо дар примери ҳамуно тамошо карда ва меомӯзем ки ин кор чӣ гуна мешавад. Боз мегум, ба хотири оне не ки шумо нисбат ба ягон кас истифода барем, ба хотири оне ки шумо худтон дар ҳамин хел қабхон наафтед. бе реклама. Мавзӯъҳое ки чунин мавзӯъҳо на танҳо дар канали ман дар YouTube тоҷикӣ нест. Иша ма дар гапам ҷавоб метиҳам. Дар мобайни мавзӯъҳо саволҳои мантиқӣ, саволҳои ақлӣ, зеҳнӣ метиҳем ва бинандаҳо ин саволҳоро кофтан мегиранд. Ба мисли як махсус чат ҳастай, ба мисли бешаи палангон лекиш бешаи палангон виб. Дар оҷа кофтшурай. Ҳар як кас варианти худша пеш меорад. Ҳар як кас як чиз дига ки дар рафти ин ҳамин мағзи сари одам бояд тамрин кунад. Чӣ гунае ки мо мушака тамрин метиҳем ба қувват мешавад, мағзам ҳамин хеле бардорад. То чанде хомӯш истод, то чанде беақл шида рафтан мегирад. ва акун бошад дар бораи розыгриши 250 000 рублае ки дар веб канал мегзара. Яъне ки 250 000 рубл да сарҷамона мо тӯҳфа дорем ки яъне ки 250 000 рубл да сарҷамона тӯҳфа дорем ки шоҳҷоизаш и зиёрати хонаи Аллоҳ ҳастаем. Шахсе ки ғолиб мешава вобаста кардагии мо ширкати парвоз авиара тамоми расходҳои ин одама ба кала мегирад барои хонаи Аллоҳ рафта омаданашад. Нахоҳа мисол одам бибрав, нахоҳа метавонад ки роҳатша фурӯша дар як каси дига ӯ мерава. А боқимондаи маблағҳоро ба тариқи ҳар гуна бозиҳо тақсим мекунем. Мисол мегирем яке аз бозиш, агар тамошо карда бошед шумо видеоҳои пешинаи мара, ман дар байни видео логотип яъне ки значоки ҳамин канала мемондум, дар як ҷои видео мебаромад гум мешид. Касе ки якм меёфт дар иҷа дигар талабот дошт, лекин дар веб канал ҳамин ки касе ки якм меёвад соҳиби 5000 рубл мешавад. Бале бардорам хеле осон. Подсказкаҳо дар як ҳафта дутаӣ мешаванд ва шарти бозӣ барои чӣ хотир ман дар аввал гуфтам ки дукаса бо саломтиҷӣ карда истем ки шарти бозӣ ҳамин астае ки шахсое мехоҳанд иштирок кунанд дар ҳамин розыгриш бояд дар ҳар ду канал обуна бошанд ва ҳар ди ҳамин видеода значок астае. Ту метавонӣ ки мисол ҳам азиш бибурӣ, ҳам аз уш дар як ҳафта агар одами шустаряк бошӣ, ту метавонӣ ки ҳар ҳафта 10,000 рубли кор кунӣ. Ва ин то охири ҳамин моҳи декабр давом мекунад дӯстон. Ва ба ғайр аз ин бо дорем бозии дигаре ки уш тавассути прямой эфир мегзара сум мешавад. Намедонам мумкин ки дар вақти ин видеоро шумо тамошо карда истем прямой эфир аллакай гузашта боша ё ки нагузашта боша, ман намедонам чӣ хеле хай шумо медонед видео пешакӣ сабт мешавад. Мумкин да боше, мумкин да боше, агар да боше хай хуб, ҳамун хел, не да боше мебинем. Ва дар умум каналои мода чӣ гуна видео мешавад кӯтоҳ мефаҳмонам. канали хима хай дар бораш гуфтам, канали саломтиҷӣ боша, ин ай гуна видео. номи ин шахсро қариб ҳама медонад. Андрей Чикатило. аз ҳама даҳшатноктарин маньяки асри 20. 53 куштор. бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда. одамхӯр ва таҷовузгар. ба ҳолати равонии ин шахс чӣ таъсир карда буд ки ба чунин амалҳои ваҳшиёна ва ҳайвонӣ даст задааст? ссилкаи ҳар ду канало дар комментария закрепӣ шуда. Бардорое ки мехоҳанд обуна шаванд, тамошо кунанд, кадомишта ки мехоҳем бидурем подписатсия кунем. А касоне ки мехоҳем ки дар розыгриш иштирок кунем, пас шумо бояд ки дар ҳар ду канал обуна бошед. хоб акнун аз ҳамада ҷои ҷолибишда расидем. Чӣ гунае ки
номи видео, картинкаи видео ҳастад, чӣ гуна шумо метавонед дар ин проект сум кор кунед. Ҳар як обуначӣ, чӣ канали ма бошад, чӣ канали Салом Тиҷи бошад, фарқ надорад. Мисол мегирем, то обуначии канали маи, ту метавонӣ ки аз пардохти ҳар як одам 30% кор кунӣ. Чӣ гуна? Мисол мегирем, канали ма пардохташ он суми нестае ки айни замон рафтеса, айни замон тавассути скидкае. Аз ҳамун сум фарқ надорад, мисол пардохти моҳонаи канал чанд қадарае. иш муҳим нестае. Чанд қадаре ки боша, аз ҳамун сум 30% ту мегирӣ. Барои кора кардан чӣ хел мегирӣ, кор чӣ мешава, хуб гӯш кун. Якум шарташ, ту бояд обуначии худ обуначии канал бошӣ. Як. Дуюм, аз пардохти ӯ чӣ хел мегирӣ? Яъне ки одам пардохт мекуна моҳонаша бо 30% дига бо зиёдтӣ буда. Ту метия? Яъне ки ту миёнаравӣ мешавӣ ки одам бо ба хотири миёнарав будани ту бо суми зиёдтар пардохт мекуна дама. Не. Ту аз ҳамун суми мегирӣ ки аллакай пардохт мекуна дама. Яъне ки 30% ма метиём туда. Барои чӣ? Чӣ гуна? Ки метавонад дар инҷа кор куна? Любой одам. Фарқ надорад чӣ одамай. Лекин агар ки ту бо ягон блогер бошӣ, мисол аудитория дошта бошӣ, круги калон дошта бошӣ, ягон телеграм группа канал дошта бошӣ, бо бештар метавонӣ кор кунӣ. Ин кор чӣ гуна мешава? Хуб гӯш кун. Ма да ту махсус ссилка метиҳам бо номи тай. Яъне ки ҳамин ссилкаи боти ма барои пардохт, ҳамин ссилкара ма да ту метиҳам, лекин стандартни ссилкаш дига хелае. Ссилкае ки ма да ту метиҳам, номи ту дар ссилка ҳастае. Ту ира мебинӣ. Дар ягон ҷое ки дори, мисол ягон рафиқта тавсия метиҳӣ, рафиқат мегзара, фарқ надорад. ё ин ки ягон канал, ягон группа дорӣ ки дар уҷа дар бораи закрити канал гап мезанӣ, мисол чӣ хел видео дорад, чӣ хел надорад, фикри озоди худа гап мезанӣ ва ссилкара мемонӣ. Чӣ гунае ки мисол ман тавсия метам, там ҳам хел тавсия метӣ, лекин ту ссилкаи худа мемонӣ. Вақте ки одамо мегзаранд ба ссилкаи ту, чӣ гунае ки ба ссилкаи оддии ман подписатсия мекунанд, ҳамин хеле подписатсия. Фақат ба хотире ки ба ссилкаи ту мегзаранд, дар аналитикаи боти ма номи ту пайдо мешавад ва нишон дода мешавад ки чанд одам гузаштагиай ба ссилкаи ту ва бо кадом тариф. Мисол тарифи 1 моҳа дорум, 2 моҳа, 3 моҳа, 6 моҳа, 9 моҳа, 1 сола, фарқ надорад. Кадом тарифаш. Дар уҷа ҳамаи нишон дода мешавад. Чанд одам гузаштаи ба ссилкаи ту, чанд одам подписатсия кардагиай ба ссилкаи ту. Ва аз ҳамин ҳар моҳа ту даромад мегирӣ 30%. Мисол агар аз 300 рубл пардохт кардагӣ боша, ту 90 рубл мегирӣ. А тасаввур кун ки агар ту 100 та ҳамин хел одаме дошта бошӣ ки ба ссилкаи ту гузаштагӣ бошанд. Ҷолибиш оне ҳастае ки и регуляр не, мисол ссилкаи ту ҳамеша кор мекунад. На марҳамат. Бале, дар ин хел кор дилкушодӣ кардан дар кора дилкушодӣ бо далшиш хубтар шидан мегирад. Чӣ гунае ки шумо медонед ҳоло мо 250 000 рубл тақсим кардаистем ки и гарантия надорад ки аз обуначиёш ҳамин сум мебаре ё ки намебаре. Фарқ надорад. Мисол мо намондаем ки чанд қадар подписчик шава баъдан. Мо муҳлат мондагем то охираи моҳа, мо чӣ хеле шава нашава мо ин сума тақсим мекунем. Дилкушодӣ ки кардӣ, бо Аллоҳ худаш аз ӯ тараф ӯзиша туғрӣ мекунад. Ҳамин тариқ инаи 30% ам марҳамат. Одамое дорен ки круги калон дошта бошен, одамое дорен ки ягон канали нав сар кардесен, нав оғоз кардесен, ё ин ки канали профессионали калон дорен. Фарқ надорад. Шумо метавонед ин кора карда. Барои чунин ссилка ба даст овардан чӣ кор мекунед? Вақте ки дар омаден шумо ба ссилкаи оддӣ обуна шиден дар ҳамин веб канал, дар личкаи ман менависен ё ки личкаи маро агар ёфта натонед, дар чати ҳамун канал менависен ки бародар оиди рефералка. Тамом. ма махсус ссилка метиҳам ки ба номи шумо. Ин ҳам хел бародаро. Так што фикротна дар комментария бинависен оиди ҳамаи кор. Ссилкаи канало дар якум комментария закрепӣ шидагиай. ҳама маълумотро гуфтам. аллакай фаҳмиден дар бораи веб канал, дар бораи ҳамаш. Касе ки мехоҳад чунин барномаҳо тамошо кунад, марҳамат. Касе ки мехоҳад ки ҳам барномаҳо тамошо кунад, ҳам дар розыгриши иштирок кунад, шумо ҳам марҳамат. Касе ки мехоҳад ки дар канал обуна боша ба хотири оне ки мехоҳад реферални ссилкаша пешниҳод кунад, шумодам марҳамат. А касоне ки мехоҳанд блогер шаванд дӯстон, ман курси блогерӣ дорам. Ссилкаи шумо дар инҷа. Хай дар бораи курси блогерӣ ма шумо медонед корубори мара. Ман одаме ҳастам ки медонам чӣ маҳсулот пешкаш кардаистам дар шумо ва медонам кори хидмат. Мегам ку як одам бояд чизеро дар мардум нишон будия ки худаш медона, метона дар ҳамун мутахассиса. Дар ин ҷода шумо 100% бовар дорен дар мутахассис будан ё ки набудани ма дар соҳаи блогерӣ. Видео нава тамошо карданашон фаромӯш накунед ки дар рӯи экрани шумо баромадагиай. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. муваффақият ҳар як кадомтон.